Ассалому алейкум ба тамоми мардами мусалмон. Рӯзи Иди Қурбон барои ҳар як шумо муборак шавад ва мо қарор дорем дар як аз боғҳои Лондон ва дар сентри Лондон аст бигем мешава ва хостум барои шумо нишон битам чӣ гуна мардум ида ҷашн мегиранд ё ки намози ида мехонанд, аз сабабе ки масҷидҳои маҳаллиш камтар хурдтар ҳастанд ва ҳамин хотир дар ҳамин гуна боғҳои калон мегзаронанд ва тақрибан ҳатто то 3 маротиба яъне ки 3 тайм меган ҳаминҷода мегзаронанд. Як таймш соати 7 буд хонданд, ози айни ҳол бошад соати 9 шидаги аст, яъне ки соати 9 да мехонем, бо баъдаи соати 10 мехонанд. Ба ҳамин хотир бинен аз сафи наздиктаринаш мардҳо ҳастанд, инҷода мардҳо аз дуртараш бошад занҳо ҳастанд ва дар ҳаминҷа намози ида мехонанд. Барои ҳар як шумо рӯзи хуш, файзу баракот ва дар касб коротон баракат таманно дорам аз даргоҳи Аллоҳ ва ҳар кадом бародарҷоне ки видеоро тамошо мекунем дар ҳаққи мо догу бошен ва айни ҳол мо қарор дорем дар як аз паркҳои Лондон. Ман ҳамин гуна гап хабар аст ва ҳамин гуна намози ид мегзарад. Худованд ҳаматона нигоҳбон. ҳозир бо ба вақти биромадан шунам, агар вақт шавад якта видео мекунам. валиллаҳилҳамд. ина бародарҷоно намози идам тамом шуд, ҳама хондам, биромада рафтаистем ва як бор дигар иди ҳамаи шумо муборак бошад. бародар ва афаҷоно аз Лондон. ман ҳамин гуна беҳтарин боғ буд ва дар ҳангоми намоз камтар борон зад, лекин камтар борон зад, ба ҳар ҳол беҳтарин намоз гузашт. раҳмати Аллоҳ ҳам ба ҳар як хонадони шумо буд. ассалому алейкум аз Лондон.